мавзӯи дигар бозрасии давлатии автомобилии вилояти суғд бо мақсади таъмини бехатарии иштирокчиёни ҳаркати роҳ дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят амалиёти маърифатии телефони мобилӣ гузаронид зеро ҳангоми идораи воситаи нақлиёт ва гузаштан аз ҷодаҳои нақлиётгард гуфтугӯ бо телефони мобилӣ омили мусоидаткунанда ба ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ мебошад аз натиҷаи чорабинии мазкур иттилоъ гиред шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд бо мақсади баланд намудани интизоми иштирокчиёни ҳаракати роҳ пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ва таъмини бехатарии шаҳрвандон аз бистуду ноябр то дуюи декабри соли равон дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят амалиёти маърифатии телефонии мобилӣ гузаронид барои коргузорӣ дар байни се категорияи иштирокчиёни ҳаракати роҳ ронанда пиёдагар ва мусофир нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ дар якҷоягӣ бо қувваҳои ёрирасони мақомот друҷначёни ихтиёрӣ кормандони ғайриштатӣ ва нозирони навраси ҳаракат сафарбар карда шуданд ин ташаббус натиҷаи бардошт аз корҳои иттилооти таҳлилӣ ва фаъолияти амалия аст зеро мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки вақтҳои охир аз ҷониби ронандагони воситаҳои нақлиёт ҳангоми дораи автомошина ва пиёдагардон зимни гузаштан аз ҷоддаҳои нақлиётгард гуфтугӯ бо телефони мобилӣ ва истифода аз он зиёд ба чашм мерасад ки чунин ҳолат диққати иштирокчиёни ҳаракати роҳро суст намуда барои рух додани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ мусоидат менамояд ташкили суҳбату вохӯрӣ насби лавҳаҳои иттилоотӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ нисбати қоида вайронкунандагон аз талаботҳои ин чорабинӣ буд ки дар сатҳи баланд ташкил ва гузаронида шуд давоми даҳ рӯзи амалиёти мазкур ҳайати шахсии бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд сад наҳа ҳолати истифода ва гуфтугӯ бо телефони мобилӣ зимни идораи воситаи нақлиётро ошкор ва бо дастрасии моддаи сесадда қисми сеи кодекси ҳуқуқвайронкуни маъмурӣ нисбати ҳуқуқ вайронкунандагон маводи маъмурӣ тартиб доданд мавриди зикр аст ки барои чунин ҳуқуқ вайронкуни ҷаззо дар намуди ҷарима ба андозаи аз ду то се нишондиҳанда барои ҳисобҳо пешбинӣ шудааст